Но детям стараюсь вот все преподать, чтобы детям было понятно. Сейчас вот в данное время дети же все на своем языке, на таджикском. И вот чтобы с ними разговаривать, я вот доношу все это в такой форме, говорю и нарисую, и объясняю, чтобы им понятно было. Дует, дует ветер, дует, задувает. Ман ин тренингу мавзӯъ чунона дида содям, даҳчанд ҳис мекунам, ки мақоми шумоён дар ҷамъияти мо бисёр баланд аст. Мусоева Гулноза, корманди шӯъбаи маорифи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. Дар семинар омӯзиши маркази инкишофи лоиҳаи барвақтии кӯдак аз шаш муассисаҳои таҳсилоти томактабии ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ 14 нафар мураббияҳо иштирок намуда, аз семинар иштирок намуда, дониши худро боз ҳам мустаҳкам намуда, боз ба боғчаҳошон баргашта, ба тарбиятгирандагони боғчаҳо ҳамун семинар омӯзишҳое, ки дар ҳозир омӯхта истодаанд, мераванд, донишҳошонро давом метиҳанд дар боғчаҳояшон. Даври якуми семинар омӯзиш дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, даври дуюм моҳи октябр дар назар истодааст. Ман, Эшонқулова Зуҳро, истиқоматкунандаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, дар муассисаи таҳсилоти томактабӣ рақами 2-и ноҳия кор ва фаъолияти мураббигӣ дорам дар гурӯҳи калон. Ҳозир мо дар семинари инкишофи барвақтии кӯдакон дар рушди сармояи инсонӣ дар Тоҷикистон иштирок дорем, ки ин семинар ба мо равияи дониши худро сайқал дода, такмил дода ва беҳбудӣ дар кор ва фаъолияти ояндаи худ зарраям бошад, навигариҳо, навгониҳо зиёд кардем ва захираи луғавии худро дар семинар зиёд кардем, ки дар оянда мо мехоҳем, ки насли наврасро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, зебоипарастӣ ва тарбия намоем. Ман, Шарипова Марҷона Абдулқосимовна, дар муассисаи таҳсилоти мактабии рақами 3 ба ҳайси мураббия кор ва фаъолият карда истодам. Мақсади мо аз ин лоҳия баланд бардоштани савияи дониши худамон, мо мураббияҳо, ба тариқи мо фаҳмонидан ба кӯдакони дар гурӯҳамон буда. Раҳмат ба ҳамин ташкилкунандагони лоҳияе, ки ҳамин семинарҳоро моро ҷалб мекунанд. Мо бисёр чизҳоро омӯхтем. Раҳмат ба апаи Ҳусния Мухторовна, раҳмат ба Палаевна Ситора.